Мега харе бо булбуле гуфте ҳавасбоз, маро имрӯз меҳмон кун ба овоз. Магар бинам ки устодӣ чун аст, ки ҳар чизе раҳини озмун аст. Як хар пеши булбул меояд, мега ҷура булбул иқа таърифу тавсифи тира мешнавем, ҳами қавоҳимает мекунанд тира, биё ман тирам я имтиҳон бигирам, ками ту чанқа илм дорӣ, дониш дорӣ. Вале мутаассифона ҳами хеле одамои чи ҳастам бебок, фалони тира иқа таъриф мекунам, бе ман тира я имтиҳон бигирам. Охи ту ҷавонамард, ту ҳаму худат аслан салоҳияти имтиҳон гирифтана дорӣ ки тари даъво мекунӣ. Манам овозаи булбул шунида, вале овози ӯ ҳаргиз надида. Ман гуфт таърифу тавсифи булбула бисёр шунидам, то ҳоли овозта нашунидам, куя садо ку. Чу булбул ин шунид овоз бардошт, бипошид оташе кандар ҷигар дошт. Ака тасаввур кунед ки булбул чӣ нав чаҳчаҳ мезана, бо хоҳишиш кардиян мувофиқи талаб, баъд дар чаҳчаҳ даромад. Навояш аз замин бар осмон шуд, ба нағма оташафрӯзи ҷаҳон шуд. Дарахту кӯҳу дашту баркаи об чу кӯдак шуд аз ин лолой дар хоб. Ҳамин табиат ба ҳадде лаззат бурдааст, мегӯяд ки табиата дига хобуш бурдааст, хоби ноз дарафтан. Шубон сармаст бар хок уфтода, инони галларо аз даст дода. Ба ёди ёр мезад мушханде, ҳаме афканд дар оташ сипанде. Ҳатто мегӯяд рамабона хобуш бурдааст, ҳар се галаву рамаш пароканда шидиам парво надорад, маст шидааст дига. Чу булбул аз сурудан лаб фурӯ баст, хар ӯро гуфт ки инҷо нуктае ҳаст. Вақте халос кард гуфт ҷура офарин, бад набудай, соз будаю, лекин ҳаминҷа якчанд камбудиҳо дорӣ, гӯш кун. Тавонам гуфт ковозат бадак нест, зи алҳони ту баъзе бенамак нест. Овозта шунида мешидааст, ӯ бади бад набудааст ака. Валекин кош заҳмат мекашидӣ, хурусони деҳи моро бидидӣ. Зи устодони хушхони саҳархез, ҳаме омӯхтӣ лаҳни диловез. Не ки ту як рӯз ҷура биё ба қишлоқи мора биё, ман тара устодои моҳирда дар пешу барам шогирдат монам таълим бигирӣ, хурузоро вале ту қудқудчу набинӣ, ҷигарат пора мешава. Хуруза ай овози булбул боло мондааст ай хар. Чу булбул гӯш кард ин довариро, муҷассам дид дар қозӣ хареро. Ин булбул гӯш кард, воҳ рӯш дар гур, гуфт ин қозии мо хар шидааст. Ба ҳам барзад ду болу дур шуд дур, миёни шохсорон гашт мастур. Гирехтай пешаш ба гуфт худоё аз харон моро нигаҳдор, аз ин хардоварон моро нигаҳдор. Анами Саъд ибн